салом бинандагони арҷуманд, ба диққати шумо нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ, оиди содиршавии ҷиноятҳои одамкушӣ, интиқоли ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, дуздӣ ва дигар ҷиноятҳое ки дар ҳафтаи сипаршуда ба қайд гирифта шуданд, пешкаш мегардад. дар студия бо шумо Морухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳои имрӯза. қатли ронандаи мусофиркаш дар пойтахт. гумонбар бо 42 захми корд ронандаро ба ҳалокат расонид. бемасъулиятии волидайн ва масъулини муассисаи таълимӣ ноболиғ ҳамсабақи худро ба қатл расонид. سر گرفتیم در اینجای سر زدم هیچ که نفهمه گفته қаллобӣ заминфурӯш маротибаи шашум ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. 3 нафар шаҳрванди ноҳияи вахшро маблағҳошонро гирифтанд. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.